ассалому алайкум бародаро, бо ина барои шумо хундаи Solaris второи поколение Grand Star. солиш чанд ака? 2011 ҳай бародаро дар маблағ дар кор шуда хай дизел ҳай бародарҷоно. ина нигоҳ кунед мошина ки тоза озодак. ина бародаро 1,250,000 меганша хай бо бародарои хидмонам дар пеш суҳбат мекунам қайтон барои маълумоти пуррара гирифтан бародарҷоно. рақамҳои телефона дар болои экран ки мебинед соҳиби мошина марҳамат ба бародар муроҷиат кунед. ина бародаро нигоҳ кунед ҷони бародаро. занг бизанед бародаро. аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад, дар паноҳи аллоҳ боша. ина бародарҷон